ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ мебурад ки духтари тоҷика дар дигар давлат дар номусаш расидан ва киштанша. Баъд савол ба миёд меояд ҳамн духтар чӣ хеле буд. Ҳозир нигоҳ кунед амира сару формапӯшӣ амира бинед. Ҳамин специал амира кардааст. Барои кор тайёр шудагӣ дидаву доништа када ки мардакҳои бегуноҳ амира бибинад, бинависонад ва амира ягон чӣ бигӯянд. амира як интервю шумо тамошо кардем, мегӯяд ки мо файрод кардем хона африкансора ҷуроҳомона. мо медонем ки зан қатъи мард ҷура шуда наметавонад. Дар ҷое ки як занак як мардак боша сеюми шайтон мешавад. бачаҳои тоҷик омадем гуфта як бор дига мебинем сарта кал мекунем. Ин гапа фақат мардаки бананги ба номус мегӯяд. ҳамин гапа барои духтарои миллати худшон. ин амира нигоҳ ки ин ҳамин беномуса би ҳамин айдас ягон кор намеохи хелиёра. ин хелиёра наоборот мехапан бо дар даҳаншон бодринг метаҳанд. барои ма гуфтестам ку модаро як бор ҳамун фарзандотонро нигоҳ кунед, падаро айҳоли ҳамун фарзандотон бохабар шед. Шумо медонед ки духтари шумо чӣ кор кардааст. Хонданӣ рафтагӣ боша хуш ба ҳолтон бихонад биёянд дар ватан хизмат кунанд. охи чӣ ҳола хонданӣ рафта ё рақскунӣ. ба ягон чӣ мешавад. Баъд ҳамиё бо мебуранд очоҳои ҳамиё ки нестад дар ҳамун ҷо ягон мардаки баномус ҳамун духтари ман нигоҳ кунад. Нестад ягон мардаки баномус ҳамун фарзандои моро ҳамун ҷо пеши раҳшона бигиранд. охи ҳаминро дидаистем фарзандтон чӣ кор кардааст. барои ҳамин дар шумо садқаем фарзандотонро раҳ бигиред. ай давлат берун ая шаъни шарафи зани тоҷика, модари тоҷика, марди тоҷика паст накунед. Дар пеши дигар миллатҳо мардакҳои тоҷика забонкӯтар накунед. Дар шумо садқа ки морам ягон чӣ гуфта битонем. бо нашавад ки мо бирем бигӯем духтар худаш хоста ина худаш ҳамин кора кардааст. мо виноватем. он вақт ягон кас ягон чӣ гуфта наметавонад.